Бигӣ ку. Тамом гирифтем, тамом бо чӣ бигирем? Тамом дига чиз дар нест. Дор ба касб кор умедам. Ай дар реклам мехардам арзон меғалтид. Ягон духи дар кор боша. Духи дар кор аям. Биё. Квалификатсиони одами мо. Нағз мебинам дар хай язик хати одам қафам да. Биё навигатор. И масалан олат ҳамчи хата? Я та замино биги бар. Ҷош рафтам аз кемобайл. Бигем ҳама телефонома барои корхонаам, барои худам, барои бародарон, барои падар, модар, барои хеш ақрабо аюн бародар мехарам. Реклама зур мезадай ҷош. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстону бародарони азиз, айни ҳол хуш омадӣ. Меҳмони имрӯзаи мо акай Дилшод. Шояд ки аз соли 2018 переписка дорем, не ки ин рӯз 5 сола байни гузашт, нав бигем дидори ҳамдигар кардем. Масалан ки аҳлан ва саҳлан, корхонаи мо Салоҳ ҳиҷома бигем 24 соат дар хизмати мардумай. Кадомед ки меоен, гуфти ки бо дарвозаи мо кушода, меҳмонӣ ҳама тарафа иншоаллоҳ ки аҳлан ва саҳлан, чи ҳофизӣ, чи гуфти гапо репхонӣ, чи блогерӣ, чи одами оддӣ, чи обычный. Ҳоло бисёриҳо менависанд ки ба чӣ хотир фақат ами одамои бигем машҳурра таклиф мекунем. Охир бисёри одамои оддиро мисол бигем пеши камера дамешон мегӯм биё видео кунем, изо мекашам, мара съёмка накун. Гоҳ меша ки дар ами видео процесси кор дар ягон кас меғалта, занг мезанад, э бача, видеои мара кур кун. Мегӯм чи хел дар видеои ту ма дар онҷа сурат мегирам, мекунам, мега дар онҷа ғалтидагиам. Мисол ба хотире ки бигем бародаро ки машҳуранд дар камера ва бигем телефон съёмка наметарсанд, бигем дар ҷомеа мешиносашон, ба он хотир бигем меҳмонӣ меоянд. Чӣ ҳол дорӣ? Сафаро ба хайр. Раҳмат. Ба чӣ кору боро? Москва, Москва бародарҷон кор омадагӣ. Движение. Зиндагӣ, зиндагӣ, пешравӣ. Машааллоҳ. Ва гуфтам ки пага ки ҷой мери, ва гуфтам бехта бинам, баъд нагӯй ки чанд бор мери намебинӣ. О тарафҳои Қазон бигем я бародари қадрдон таклиф кардаги, ҳамон хотир дар мо мегӯянд ки дар мо дар шариат дар ислом мега ва иҷабу даъва ҳаққи муслим ала муслим ва иҷабу даъва, яъне ҳаққи мусалмон болои мусалмон ҳамие ки иҷобати даъват бикунад. Вақте таклиф шуда, масалан ноз матра гуфтам ки бародарҷон агар имкон боша биё бишинем я пула чой кунем, чо кардӣ? Рад накардӣ, омадӣ. Ҳаққи мусалмон ҳамие. Бигем оз ҳами байн бигем ки мобайла бугум, бигем ҳами телефона оз ҳами ин телефон, ин телефона ма гирифтам. Ҳардаш. Ки мобайл валлоҳи ки бетаъриф бениҳоят бачаи инсони хуб аст. Мешиносумаш. Масалан ки аҷияте ки бигем любой вақт мерам телефона метам, мега бра баъд пулша чӣ мекунӣ? Баъд мебинем, баъд ҳисобаш мекунем. Э бача, мегӯм ҳисоб китоб ки чӣ ки ба номи Аллоҳ бигем мера мезана ҳама чия, бисёри мардума хубӣ хуб мекуна. Хубиш ба бисёри мардум расидагиай. Бигем баъзе ҳолатҳо мешавад ки мисол бигем занг мезана, мардум ҷавоб додан сабаби ки кор бисёр ай. Хулас гап тавсия метавонем на рақам ки мобайл бигем ссылка ш ҳам дар описание мемонам, метавонем ки бидурои телефонҳои хуб, мисолан iPhone 14 ё ин ки Samsung Ultra 20, 21, 22, 23, бигем ҳамаям телефонома барои корхонаам, барои худам, барои бародарон, барои падар, модар, барои хеш ақрабо аюн бародар мехарам. Реклама зур мезадай ҷош рафтам аз кемобайл. Баъд дар асл ино буген шумо бояд ҳама ҷо буген шумо. Кемобайл спонсори бисёри мардум, спонсор не бигем ёрдам мекунад бисёри бигем. Кемобайл главный спонсори худ нака мада. Машааллоҳ. Чӣ хубиёш расидаги? Ман созум ака, вай ҳами нархи навои ҳиҷома чанд сум ака? Нархи навои ҳиҷома мисол дар мо ҳиҷома биё ман як қахта савол битам. Биё ҷавобтум ё ки бо савол метиҳӣ? Не, савол ҳами савол ҷавоб. Ҳиҷома мисол дар мо ҳар дафъа ҳар хел аксия меравад. Хати фидабучка ва ҳиҷома ва массаж ҳамаш. Масалан вобаста ҳами беморро мекунад. Масалан бемор чӣ беморӣ дорад? Баъзе вақт мешавад ки стамараш каҷала, ки баъзе вақт пушташ мисол хина хӯрдаги, масалан раго варам кардагиан, пушт мисол ин варам мекунад, инро бояд намак мегирам, инро бояд исуса кунӣ, бигем массаж кунӣ. Полный куллаш бигем 2,5 ҳазор мешавад, 2 ҳазорам мешавад, 1,5 ҳазорам ҳастай, то 1000 сомам ҳастай. Хулас гап 2000 ҳиҷомаи барои бо дохили онҳо туҳфа мешавад. Ҳам туҳфа яча биёрам гирун мешавад. Не, туҳфа дигаранд. Ёра барои подписчик о мондагием чӣ мекунам? Ҳама видеоро мондагим, агар видео гуфтам 1 миллион просмотр бигирам, туҳфа менам. Кани 1 миллион? Кани 1 миллион? 1 миллион просмотр бигирам. Ҳамин рӯз партофтам видеоро. Ина барои подписчик о масалан инами чира? Ҳамун гирон мешавагиша батарея дорад дурунаш. Ҳамун якумга ӯзи бикунем. Ина барои подписчикҳо мисол касе ки ҳиҷома кунад, ина ин мошинка. Агар мардум ки биё бепул ҳиҷома кунад. Ман дар пусти ман ҳиҷома кунам, бепул да дар пусти ман. Падарка да. Ту бепул ҳиҷома кунӣ, бепул мегӣ бо падарка. Безур да, ман ҳамин дорум. Ин ҳамин тӯҳфа мешавад. Мегам чӣ дора? Ина бародаро. Не, да пеш каса мондагиай. То жилет намехарем. Карманде. Зарар надорад чӣ? Намон, зарар надорад. Ай зарар надорад. Хулоса гап ки мошинкаро тӯҳфа карда мешавад ё ки аз ин падаркаҳо? Боз ҳамин зайкат бигем батарея дорша биёрад. Чӣ мешавад? И масалан оилат ҳамчи хатае? Як аз замино биги бар. Леки ава дур зиндагӣ мекунад. Фарқиша баъд дур зиндагӣ баъд намере пешаш. Мерам он бо падарка барида бу айхид мерава. Ина як батарея. Баъди падарка хид магам ҳар рӯз ба падаркаш барам. Охи ҳеч конам на занак беҳтарин чиза ба номи Худо. Ина медониш ки ина гирун меша, света мекши ку, ини светильник дора. Гирун меша, бо базе меша. Масалан, ин гулое ки мехари ку, свежий гул. Ё ҷазир меша, ин ҷазир намешава. Дар як сол як бор батарейкаш мехари, тамом. Тамом. Ҳо, гул ина. Кадом падаркаш кадай бурафта батарея дора. Батарея надора, хулоса. Шедри айда, бисёр шедри ай. Ина подписчикота гуфти да шед. Худисти. Ба подписчикорам ҳаста, барои шуморам ҳаста. Инира бигӣ, бигем янга да туҳфа мекунӣ. Насиб. Ини мошинкарам бигӣ. Дору мошинка. Хай, да мо мегӯяд ки инсон бояд падаркара бояд бигирам. О, агар кафани падаркара мегирам, тамом қабул. Ранги ӯ ки мега Аҷамстан мегуфт, шодира. Шӯхӣ мекард, мегуфт ки агар ки шодӣ кафани бепула биём мембара. Шодӣ ҳамаша боксиёр. О, сан бардора қатӣ мо будам. Не, баъд адресот ки ама Первомайский буд, но адресот ки ҷо накард. Микрорайон Первомай. Баъзе Первомайский мезанад пеши метро Шолковский мебарад ки пеши мечети Первомайский. Усанда не. Микрорайон Первомая. Микрорайон 1 мая, дом 29. Ё ки дар ҳамин навигаторам бинависанд Салоҳи Ҷомӣ нависан мебирояд. Э не. Ҳа бача квалификатсиони одами мо. Нағз мебинам, да, хай язик хати одам қафам да. Биё навигатор. Не гав, Алиса хати гав мезанад. Салоҳи Ҷома. Могу поискать это в Яндексе или на карте. По Яндексе биё. Давайте договоримся. Вы не используете такую лексику. Бе, инҷа да менависим ака. Алиса хати да ҳамсӯҳбат набуда. Ина бача ина бромад. Бромад ё не? Бромад. Маршрут построен. Бромад ё не? Бромад. Через 200 метров поверните направо. Человек слово пеш бу, пеш бу, дар як бо нишонаш медиҳад. Қача нишон медиҳам? Салоҳи Ҷомалиддин. Яъне бизанед Салоҳи Ҷома, Алиса меёрад. Мо ҳамамон квалификатсион не, просто медонед чӣ нағз мебинем, нахе баъзе одам таърифа нағз мебинем. Не, алҳамдулилла мо Через 100 метров поверните налево. Раҳмат. Мо таърифчӣ нестем, алҳамдулилла мо в деле. Сухани озод Қориҷон. Сухани озод буд, гап задам просто. А, тамом, беҳтарин. А, демократия да шумо? Не, демократия, ака, вай, сухани озод, сухани озод гап задем. Тамом, гап нест, беҳтарин. Не, мо масалан ки ҳамаша организовать кардагим барои мардум осон шава. Ҳатто дар ҳамин WhatsApp ки рақамҳое ки 99 дан, адресҳо нависага меҷиқиш ку, агар наш адрес режим работа, ҳамаро поли меврора, бо дар главный WhatsApp сурат нависагим ҳамаша. Боз занг мезанам мега ки акаҷон чӣ хел биёем ба унҷара? Бо мегӯем ки аз тарафи подъездони акаҷон, аз тарафи роҳ, пушти раҳ, охирун подъезд, агар ба подъезд шавем, охирун подъезд, дар, ба тана дар вытирайте ноги, сурати ҳиҷома заги ҳама тарафа. Мисол баъзеҳоро мисол мефаҳмонем ё ки дар ҳамин видео шояд ки просмотри хуб бигирад, хос ба хотири Аллоҳ омадем дар пушти дар, пеши дарда бисёр талпа мешаванд, ҳамсояи боло бисёри бад жалоб мекунад. Одам мисол як рӯз, ду рӯз сабр мекунад, як сол, ду сол уже безор шуд, мега ҷамъ нашинем, талпа накунем, вағви зиёд накунем. Баъзеҳо мешинам ҷо нос мекашад, сигарет мекашад, девонагӣ мекунанд. Хулоса гап ҳамсоя жалоб мекунад, ба хотири Аллоҳ ҳамҷо талпа нашинем. Омадем инамҷо бишинем, обув, агар бекор бошед, ё обув пӯшидан, размер чен кардан бигирем, футболкаҳоро иншоаллоҳ. Ҳама чи ҳаст, футболка носки, касе ки бо ҳиҷома мекунад, ку носкиша падарка мекунем. Чика. Қойра носкиаш бренда чика. Хулоси гап ки на беҳтарин кроссовкиҳо. Реклама. Ина бародаро рақамҳо рӯи экран обув дар инстаграм ҳам метавонед пайдо кунед, ҳамчунин ба рақамҳои рӯи экран метавонед занг бизанед. Ҳиҷома ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар Питер, Қурғонтепа, ҳам Санкт-Петербург, ҳам Екатеринбург, ҳам Москва. Дӯстони азиз, ҳиҷома кардан мехоҳен ва намедонед ки дар куҷо ҳиҷома кунед. Шаҳри Москва ва Санкт-Петербург ва Екатеринбург ва ҳамчунон метро Люблино рақамҳо дар рӯи экран метавонед ки муроҷиат кунед. Бародаро дар хизмат ҳастанд. Воқеъ дар амони Аллоҳ. Ассалому алайкум. Ва ҳамчунон ногуфта намонад ки касоне ки граница гузаштан мехоҳанд ва ҳамчунон метавонанд ки ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунанд. Бародаро дар хизмат ҳастанд, метавонанд ки границашон бубаранд. Воқеъ дар амони Аллоҳ. Ассалому алайкум. Метро Люблино. Э биёмо. Ҳама раи партон ду михта мегирам. Ҷуръат надорем. Ҷуръат намешӣ? Ҷуръат намешам, бародар намешам. Хоб дӯстони азиз, ҷазакумуллоҳу хайр. И камтар соат дози медонед чанда? 12 шаб. 12. 20 минут, 15 20 минут ждать кардам дар ҳаминҷа хом уже бурда ҳаминҷа як хом рӯи хабардор ха дига гап задам ки камераро гирон кард. Ози тайёр нестем, вале бо суханҳоро тайёр мекунем ва ба ҳазур барномачаи фасон мекунем. Агар ки бигем ҳоле долго меседам сколько мера? Ҳаминҷа даем. Хаб ягон кино съёмка кунем. Тамом, спонсори киноро мезанем. Тамом, гап нест. Рафтем киноро ждать кунем. Бародарони азиз, киноро ждать кунед иншоаллоҳ. Ба қарибӣ кино дар бораи модар ту маро тарк макун ки ман сағира мешам. Бача ини бача якта як аста давила. Давра Дилшод. Ин ҳамоно митая медонӣ? Номи филма Дилшод мемонад. Дилшод маро овора накун, тоқа маро хору зор макун. Ман дар интернет медидим, мегуфтам ҳама қавай айда уф дадаму нафас катагиш истода намешава ки не хориҷ. Не, алҳамдулиллаҳ. Шух буда, чақчақ, прямо дар видео бисёр медидимашда. Барои ҳами касе ки фикр мекунад қори темае нея, ба худо инсони хубай. Ҳаматона интизорем, оли ҳами ҷадаи моро ҳамҷа зиндагӣ. Тамом, қариби любое время засекай гуфт гапо. Тамом. Подтягивайся. Бародарони азиз, боқӣ дар амони Аллоҳ, бо дуо бошен. Ягон гапи паст баланд зада бошем, шӯхӣ карда бошен. Мо чӣ хеле ки дар рӯи экранем, дар паси экранам ҳамон хелем. Хулоса гап шӯхиам мекунем. Шояд ки дида бошен, ҳатто қатъиам ҷинзадорам шӯхӣ мекунем, қатъиам ҷинорам шӯхӣ мазоқ мекунем. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Фи амониллоҳ. Салому алайкум. Ягон духи дар кор боша. Духи дар кор аям. Биё. Духиҳои Аку ду тара плюс минус ки шӯхӣ мекунем. Гоҳ вақт мешава мардум фикр мекунанд ки реклама меорем бепул чӣ мекунем. Гоҳ вақт мешава рекламаша плюс минус мекунем, бисёр образно, ман на ин ки ният масалан ки агар плюс минус кунӣ ба реклама совпадать намекунад нархи реклама. Бартер хати хай мегузарад, агар не реклама қимате гуфтанӣ. Конечно. 3000 рубл суми налог намешавад. Ваҳ, налог дорӣ бо? Нишон метавон дар корша дар интернет. Машаллоҳ. Хуб, блин, нимам чихле ки намешавад. Духи хуб буд бугум. Ту хай духи зани. Шабаб чи? Панама жами Панама ҳабиба. Не буди бай мекунӣ? Места зур боша. Боша. Баъд духи хуб буд бугум. Ман ини духиро гирифтам. Духи ча намуд мешавад? Не, охи чӯ мегузарон дига духи охи? Не, умуман мегӯм, ман нагуфтам барои янгара бигӣ охи ту. Мо ҷой бирем ба худ мо бигӯем ба янгара мегирем. Кадмери ҷинза. Оз миё. Ина духи падаршни бениҳоят духи хуб. Ман инро гирифтам, охи ҷаври бад мешавад қориҷон. Не, акира наметумад барои реклама гуфтайсам. Чӣ надо мегирам? Ира шӯхӣ кардам. Ина бародарони азиз, барои реклама гуфтайсӣ. Мегӯм касе ки агар харидорӣ кунад духи барои оилаҳошона бениҳоят ки ту ҳазрат ба янгара нахарӣ. Ман охи ман як як борам пур мехарам, хали якра назараш намегирам. Ту дар назар дорӣ ки чанд таи бояд бигӣ мегирам. Ман одат кардаги як чизи хали. Ина руқия духиҳои барои одамо ҷинзада руқия бениҳоят духи хубай. Ин духи ки ини гирифт ку бениҳоят духи хубай. Бигем баъд ҳаятӣ бигем ду намудаш ҳаста ҳаятӣ бисёриҳо суроғ мекарданд. Ина ҳаятӣ Бениҳоят духиҳои хуб аст. Савзшам ҳастай, кабуд, и ранги кабудай. Бигӣ ку. Тамом гирифтем, тамом бо чӣ бигирем? Тамом дига чиз акор нест. Бор ба касб кор Аллоҳу акбар. Иншоаллоҳ ки бепул. Бига ҳама меоянд. Бием бародаро. Айне мо гап задем бепул. Бепул пакетеш. Биё реклама гирифти арзон меравад. Не, намедонам ки рекламаҳои шумо чандану мо дар ҳаётам реклама нахаридам. Як бор медонӣ яки харидагиам. Як рафиқ мо, бигем рафиқи наздик. Бародаро дар паноҳи Худованд бошед. Як рафиқи наздик мо реклама гуфтем чашма. Не бунш беста. Як рафиқи наздик мо. Ҳама я терабайт. Рафиқи наздик ма як моҳ дар Москва нигаҳ биниш кардагием. Такси хати бурдагӣ, бо мошини худам бурдагӣ овардагием, кафе мафе, ресторан ба ресторан. Мегӯм ҳазрат ин канали мара реклама кун. Мега хай ки бародар рафиқи Исус 15 000 рупия реклама мекунад. Ман гуфтам як моҳ нигаҳ биниш кардам ма барои ҳамин. Хеле даҳшат гуфтам реклама кунам. Хулас гап, раҳмати калон, ассалому алайкум.